27 июн президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Хоруғ бо лоиҳаи сохтмони биноҳои истиқоматии баландошона бо маркази хизматрасонию тиҷоратӣ, таваққуфгоҳи нақлиётӣ, меҳмонхона ва майдончаи варзишии кӯдакон ки дар кӯчаи Шириншоҳ Шоҳ Темур сохта хоҳанд шуд, шинос шуданд. Нахуст ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон лоиҳаи бунёди бинои баландошунаи хонаҳои истиқоматӣ муаррифӣ карда шуд. Иттилоъ дода шуд ки дар қабати якум ва дуюми бино маркази хизматрасонӣ ва тиҷоратӣ пешбинӣ шуда дигар ошӯнаҳо иборат аз хонаҳои истиқоматӣ 1, 2 ва 3 ҳуҷрадор хоҳанд буд. масоати замин ва зери сохтмони иншоот мутаносибан 0,28 гектар ва 1276 метри мураббаъро ташкил медиҳад. лоиҳаи маҷмӯаи варзишӣ ки дар заминаи нақшаи чорабиниҳо бахшида ба истиқболи ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатӣ бунёд мегардад, аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди кохи муҳандисон таҳия шуда дар масоати 0,34 гектар сохта мешавад. иншооти варзишии дуошӯна буда аз ошхона бо 20 ҷой, ҳуҷраҳои либоси вазкунӣ, ҳуҷраи мураббӣ, минбар бо ҷои нишаст барои 240 нафар ва дигар иншооти ёрирасон иборат аст. лоҳия дар сатҳи хуб баҳогузорӣ шуд, зеро лоҳия бузург аст ва ин лоҳия танҳо намудҳои варзиши муҳорибавиро ба зимма мегирад ва бояд қайд кард ки дар шаҳри Хоруғ ин намуд варзишгоҳ вуҷуд надорад ва мо кӯшиш мекунем ки дар муддати 2 сол ин варзишгоҳро сохта ба истифода супорем. лоҳияи хуб аст, зеро ин намуди лоҳияро мо дар дигар минтақаҳо низ сохта ба истифода супоридани ҳастем. дар ҳамин ҷо ҳамчунин ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон лоиҳаи меҳмонхона ва бинои баландошонаи истиқоматӣ муаррифӣ карда шуд. иттилоъ дода шуд ки меҳмонхона бо назардошти талаботи замони муосир сохта шуда аз 6 ошӯна ва таххона иборат хоҳад буд. бинои баландошонаи хонаҳои истиқоматӣ дар кӯчаҳои Шириншоҳ Шоҳ Темур ва Нуралибеки Атобек аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Сомони Давр бо тарҳи муосир бунёд гардида аз марказҳои хизматрасонию тиҷоратӣ ва дигар шароити маишӣ барои зиндагии шоиста иборат хоҳад буд. бино бо назардошти талаботи рӯз сохта хоҳад шуд. пас аз шиносоӣ бо лоиҳаи иншооти сохташаванда, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ташаббускорон барои иҷрои ин амали шоиста изҳори миннатдорӣ карда, ба онҳо барои анҷоми корҳои сохтмонӣ дастуру тавсияҳо доданд. ҳамчунин дар ин рӯз силсилаи лоиҳаҳои иншооти бунёдшаванда аз ҷумла лоиҳаи такмили таҳсилоти миёна дар соҳаҳои илмҳои тиб, технологӣ, муҳандисӣ ва математика ки дар асоси созишномаи грантӣ миёни ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва Бонки Осиёи рушд амалӣ мешавад, муаррифӣ карда шуд. тавре иттилоъ доданд тарҳи мазкур бо маблағи $40 миллион Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар 22 муассисаи таҳсилоти ҳамагонии кишвар амалӣ мешавад ки ҳоло кор дар ин самт бо маром идома дорад. лоиҳа дар доираи эълон шудани 20-солаи омӯзиш ва рушди илмҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ татбиқ хоҳад карда шуд. лоиҳа афзалиятҳои хоси худро дорад, чунки дар асоси принсипҳои мактаби сабз сохта мешавад. яке аз инҳо ин васли панелҳои офтобӣ мебошад ки лоиҳаро пурра ба барқ таъмин мекунад. аз тарафи дигар бошад ин низоми нави гармдиҳӣ мебошад ки то имрӯз дар муассисаҳои таълимӣ васл нашудааст. ин харҷи барқро дар муассисаҳои таълимӣ зиёда аз 6% коҳиш медиҳад ки ин дар оянда барои хароҷотҳои амалиётии худи муассисаҳои таълимӣ бениҳоят таъсири мусбиқ хоҳад расонд. зимни муаррифии лоиҳаҳои сохтмони бинои иловагӣ дар назди муассисаи таҳсилоти ҳамагонии рақами 2 шаҳри Хоруғ ва сохтмони бинои иловагӣ бо озмоишгоҳҳои замонавӣ дар соҳаҳои илмҳои тиб, технологӣ, муҳандисӣ ва математика таъкид гардид ки иншооти бунёдшаванда дар асоси нақшаи чорабиниҳои беҳтарсозии инфраструктур дар соҳаи илму маориф амалӣ мешавад. тибқи нақша ҳамаи лоиҳаҳои муаррифишуда бо назардошти талаботи муосир бунёд гардида дар онҳо таъмини босифати имкониятҳои мусоиди кору фаъолият пешбинӣ шудааст. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид доштанд ки ҳар як бинои бунёдшаванда бояд дар доираи талаботи сохтмониву шаҳрсозӣ иҷро гардида ба сифати корҳо аҳамияти ҷиддӣ дода шавад, то онҳо барои садсолаҳо ба наслҳои имрӯзу оянда хизмат расонад. ташаббускорон барои дастгирии ҳамешагӣ ба роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳори миннатдорӣ намуда ваъда доданд ки минбаъд низ дар партави сиёсати созандаи ҳукумати кишвар фаъолият карда барои рушд ва пешрафти ватан ҳиссаи муносиб хоҳанд гузошт.